ҷақ вақт дорен ҳама дар инҷа ҷамъ шидагӣ ку гап зад чӣ проблема дорем? Раисҷон, ҳамон кор чӣ шуд? 6 моҳ аз байн гузашт, имрӯз мешавад, пагон мешавад. Охир ба хотири ин кор қарздор шудам. Ҳар моҳ пули бонк медиҳам. гӯш кӣ, инҷа хонаи очат неста, кор сразу вучава. вақт соатиш биёя ку кор буд мешава. Агар анхери феълит боша, анхери рафторит боша, бе хона мемонӣ. Ҳаёдат набуро. Хуб шудааст, фаҳмидам раисҷон. Фаҳмидам. Мунтазир Тез мешавам. бибро. Ку ту гап зан. Ту чӣ проблема дорӣ дар инҷа шиштай? Бенасрин. бахшиш раисҷон, пули ҳам бачаҳора бовар кунед, ҳар рӯз пурсидастам, пули ҳам бачаҳора додам, дар кор чӣ хел кунем? Хайо ҳам зиндагӣ доранд охе. Чӣ? Бо ту мара ақлишон метӣ? Имрӯз шикамат сер шидай, бо ту ба мара гапзан шидай, а? гӯш кӣ, ман суми бачаҳора ҳами ҳафта расчод мекунам, не ки тира дафт мекунам айҷа, фаҳмидесай? Хоб шудааст раис. Майлаш. ку бихем мусафед. Ту чӣ гап дорӣ дар инҷа шиштай? پسرم، من در این کرسی که تو نشسته ای 40 سال نشستم. 40 سال. دلی را رنجاندن بدترین گناه است. گناهی است عظیم. بچم، آه او ناگاه گفتن. فراموش نکن که وظیفه ابدی نیست.